Ассалому алайкум ҳамватанои азиз, бо шумо ҳастам Ҳусейн Нурдинов аз канали Фикри Шумо. Ҳамватанои азиз, анаҷа бародари тоҷики худмон дар шаҳри Ҳисори Шодмон, ман ҳами дар улица Шорса Белинского, центральни улица Екатеринбург. Бародарои азиз, агар надонед, Белинского 141 пеши Кировский магазин. Бародарои азиз, ман ҳамон номерое мемонем дар зери навор. Бизнесашона дилашон фурӯхтани недавна мана чиз кардан, кушода кардан. Худо башуд одам омадаи сайт, дар омадаи сайт просто кори ин кад дар Тоҷикистон буромадагӣ срочно бояд Тоҷикистон ватан дараванд. Бе бародари азиз, касое ки бизнес кушодани ҳаст, бизнеси тайёрай, точкаи зор иншоалло просто ташкил кардан дар кор. Шаурмая мисол конкретно 24 соат кор кардан дар кор. Дар берун ман ҳаво ози гармай, тасмонай обои хунуки нӯшокиё мисол кола бо фантая бало батарай мисол иншоалло бо ягон квас ташкил кунем, мороженое ташкил кунем. Одаме ки мисол кора дав омаде, анахе одамо дар кор инҷа мегиред шашлик винос мекунем, мисол ташкил мекунем шашлик. Агар карде ки ба худо айтаги пул мемона иншоалло. Просто як корра крутит кардан 2 моҳ 3 моҳ точкара мебардоре, ба пула қавза мешумере иншоалло. Ман ай бародармо номтон чи буд? Саидҷон. Ман Саидҷонам. Ҳама чизшон навай. Ана ин қадда 15 рӯз кор карда. Ай Тоҷикистон срочно оташон ҷиғ задай. Наменон чӣ кор дорам? Туя ана ин бародармо зам мегирад иншоалло. Хаб бибин ин точкашонам мисол бародарои азиз, ман ин чизшон ҷои мисол кухни, раздевалка инҷа бинед, ҳама чи полка молка ҳаста, ҳама чизи ногуфта намона. Бародарои азиз, ман холодильник дорам, 2 та холодильник бо то моҳи августа пули чиз споридагӣ аст, пули аренда. Салому алайкум ҳамватанои азиз, ана ин аз кӯчаи Шорса, остановки Шорса, бародарои азиз, улица Белинского, гисар кебаб. Бародарои азиз, ҳамин точкая бародари азизамон нав кушодан Тоҷикистон да як корашон буромадагӣ иншоалло. ҳамин бародарамо бизнесшона иншоалло касое ки бизнес хоҳед заниматся кардани ҳама анҷумошон ҳаста иншоалло. ҳамин бародар фурӯхтани бизнеса. бародари азиз, мана ин одамои диде ҳама ҳаминҷа ҳастанд. метавонед инҷа мороженое ташкил кунед, оби мисол кола, тамоми обҳои нӯшокӣ иншоалло ташкил кунед. дарунда метавонед самбуса, тандирни, липошка, шаурма тамомша ташкил кунед иншоалло. мана бародари азиз, ҳама чизшон тайёрай. мана меню акё ин одама ай Тоҷикистон срочно фарёд кардагиа, як проблемашон буромадагиа, рафтаншон дар кор. бародари азиз, биёед маслиҳат мекунем по поводу сена, ҳама чи дорам. мана ремонт кардагиа. бародари азиз, мана печкашон нав дар завод оварда ҳаминҷа мондагиа. бародари азиз, ин одам иққа савдо кардан, худо ба зор буд. акн бародари азиз, корашон срочно дар Тоҷикистон буромадагӣ, рафтаншон дар кор. хабо биёед ай пеш мебинем Шорса Белинского. бародари азиз,